дар замони фиръавнҳои мисрӣ писарҳои бани исроил ба ғуломӣ гирифта шуданд. ман ба ту нишон медиҳам, ҷаноби муаззин. ҳазрати мусо низ аз ғуломон ба ҳисоб мерафт. худованд ба ӯ мӯъҷизаҳои зиёде насиб намуд ва ӯро ба назди фиръавн фиристод. ҳазрати мусо ба назди фиръавн омада роҳи дурустро ба ӯ нишон дод, амрҳои худоро ва бисёр мӯъҷизаҳои зиёд нишон дод. аммо дили сиёҳи фиръавни бадбахт имон наёвард, ба ҳазрати мусо бовар накард. ба ҳамин хотир худованд ба ҳазрати мусо амр кард ки қавмашро ҷамъ карда нисфи шаб аз миср баромада раванд. ҳазрати мусо қавмашро ҷамъ кард ва шабона барои аз миср ҳиҷрат кардан бо қавмаш ба роҳ баромаданд. дар барашон кӯдакони зиёд ва пиронсолҳо низ буданд. туро чунон шарманда кунам ки роҳи гурез бикӯбӣ. фиръавн шунид ки паёнбар бо қавмаш аз миср баромадан бисёр ғазаболуд шуд. дарҳол як қисмати лашкарашро гирифта аз паси ҳазрати мусо ва қавмаш равон шуд. лашкари фиръавн аз аспҳои аробадор, савораҳо ва аскарони зиёде иборат буд. дар биёбон ҳазрати мусоро бо суръати баланд таъқиб кард. Я худоё, ин фиръавнро бинанда ту худат кӣ ҳастӣ ки бар муқобили ҳазрати мусо мебароӣ? ай худо! ҳазрати мусо бо қавмаш дар торикии шаб дар биёбон равон буданд. ҳамроҳаш аробаҳо, борҳо, кӯдакону пиронсолҳо буданд. барои ҳамин оҳиста ҳаракат мекард. нисфи шаб торик буд. роҳи ҳазрати мусо ва қавмашро нури худовандӣ равшан мекард. аз гармии биёбон ва торикии шаб онҳоро муҳофизат мекард ва дилҳояшонро умедвор месохт. ҳазрати мусо бо қавмаш баъди чанде роҳро тай кардан ба лаби баҳр расиданд. дар он ҷо истода истироҳат карданд. дар ин лаҳза лашкари фиръавн ба онҳо наздик шуд. ҳазрати мусо ва қавмаш дар мобайни баҳр ва лашкари пурқудрати фиръавн монд. лашкари фиръавн барои дастгир кардани ҳазрати мусо ва қавмаш шодӣ мекарданд. аробаҳои ҷангӣ, аспҳо барои нест кардани ҳазрати мусо ва қавмаш ба тарафашон ҳуҷум карданд. қавми ҳазрати мусоро тарс фаро гирифт. гирья карда ба паёнбар мегуфтанд: эй мусо, магар инро ба мо ваъда дода будӣ? вале ҳазрати мусо ба худояш бовар дошт. ҳазрати мусо паёнбари худо мегуфт: натарсед, бешубҳа ки худо бо мост ва барои ман роҳ нишон медиҳад. дар ин асно лашкари фиръавн ба қавми ҳазрати мусо наздик шуда истода буд. ҳазрати мусо ва қавмаш ба ҳеҷ куҷо гурехта наметавонист, чунки ба соҳили баҳр наздик шуда буд. аз ин хотир худованди мутаол ба ҳазрати мусо амр кард ки асояшро ба баҳр гузорад. худо баҳрро амр кард ва баҳр ду тақсим шуд. дар он ҷо об аз ду тараф баланд шудан гирифт. дар байни баҳр як роҳ пайдо шуд. ҳама ҳайрон монда буд, ангушти ҳайрат мегазиданд. муҳтарам ҷамоат, фиръавн баҳреро ки ду қисм шуда буд бо чашмонаш дид. мӯъҷизаи равшани худовандро дид. ба ҷои имон овардан исьён карданро давом дод. ҳақиқатеро ки бо чашмонаш дид инкор кард. ба лашкараш фармон дод ки ҳазрати мусо ва қавмашро бикушанд. вақте ки фиръавн бо лашкараш ба тарафи ҳазрати мусо ва қавмаш ҳуҷум кард, ҳазрати мусо ҳамроҳи қавмаш ба он роҳе ки дар байни баҳр пайдо шуда буд якҷоя равон шуданд. обҳо аз тарафи чапу рост барои онҳо девор шуда буд. ҳазрати мусо ва қавмаш ҳатто як кафи пояшон тар нашуда буд. фиръавн ҳам бо лашкараш дар роҳе ки дар байни баҳр пайдо шуда буд равон буданд. ҳазрати мусо ва қавмаш аллакай ба хушкӣ баромада буданд. фиръавн ҳамроҳи лашкараш дар мобайни он баҳр бо суръати баланд ҳуҷум мекарданд. дар ҳамин лаҳза худованд баҳрро амр кард ки маҳкам шавад. обҳо дар ҳолати пурталотум ба болои фиръавн ва лашкараш мисли тӯфон борид. онҳоро гирифт, ба замин зад. барои одамҳое ки исьён мекунанд намунаи ибрат сохт. об ҳамаи савораҳо, аробаҳо, ҷанговарҳо, аспҳо фиръавнро бо кулли лашкараш ба комаш фурӯ бурд. худо бандагони боимонашро наҷот дод, исьёнкоронро нобуд сохт. аз ин қисса ибрате бояд гирем ин аст ки худованди таоло бандагонеро ки ба ӯ имон доранд асло танҳо намегузорад ва ба онҳо ёрии худро мерасонад.